салом бинандагони Хабар ТГ. овозхони машҳури эстрадаи тоҷик Зулайхо Мамадшоева аз ошноӣ бо сарояндаи номдор Манижа Давлатова изҳори хурсандӣ карда гуфтааст, ки тасаввур ҳам намекард, ки рӯзе Манижа фарзандашро ба оғӯш мегирад. вақте ошиқи ин бонуи ҳунар гаштам, ҳатто тасаввур намекардам, ки мо чунин наздик мегардем ва рӯзе ӯ фарзанди маро ба оғӯш мегираду дилбастаи ӯ мегардад. ӯ афзудааст, ки баъзеҳо мегӯянд қисмат дурӯғ аст, аммо ман ба қисмати худам хеле эътимод пайдо кардам. қисмат метавонад дуртаринҳоро наздик ва бегонатаринҳоро хеш гардонад. шукр, ки ҳардуи инҳоро дар канорам дорам ва дуо мекунам худоё нигаҳбонашон бош. ахиран Зулайхо Мамадшоева аз сабти суруди ҷадиди худ, ки таҳти унвони ошиқи дигар тамом аст, хабар дод, ки оҳанги онро Манижа Давлатова эҷод кардааст. Зулайхо пеш аз дар суҳбат гуфта буд, ки Манижа Давлатова устодаш дар ҷодаи ҳунар аст. ман Манижа Давлатовро аз хурдӣ дӯст медораму пайрави сабки ӯ будам. имрӯзҳо низ бо Манижа ҳамкорӣ дорам. ӯ бароям оҳанг менависад, ман бошам иҷро мекунам. хеле дилгиранда аст. дӯстони азиз, инҷо ба поён расид видеои имрӯзаи мо ва шумо чӣ фикр доред? ин хеле хуб аст, хеле хуб аст, ки одамҳо якҷоя мешаванд ва хеш пайдогӣ мекунанд ва хеле дилгиранда шуд ин видео. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.